аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Fars One. ман бо шумо Толибшоҳ. Дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо дар бораи бизнеси собунбарорӣ, яъне собуни хоҷагӣ, собуни пӯшока гап мезанам, ки шояд барои шумо писанд ояд. агар ки шумо тайёр бошед, рафтем. дӯстони азиз, дар бозорҳои марказӣ собунҳои гуногунро дидани мову шумо мумкин аст. яъне имрӯз ман барои шумо тарзи осон сохтани собунро гап мезанам. ба инҳо медарояд равғани ҳайвонҳо, равғани растаниҳо, клеи махсус, кислотаҳои меваҳо, стабилизаторҳо, рангҳо. сифати собун барои хуб шуданаш боз дар мутахассисони ин соҳа пурсупос шавед. онҳо барои шумо маслиҳатҳои хубро медиҳанд. боз берун аз инҳо медарояд равғани зайтун, алафҳои махсуси қоқшуда, гуногун растаниҳои кӯҳӣ, пигментҳои табиӣ, глитсерин ҳам илова кардан мумкин аст. анакнун тарзи тайёр карданашро ман барои шумо мефаҳмонам. плиткаи гармкунанда, дегҳо, қолабҳои махсус дар кор мешаванд. дар дег ҳамаи лавозимотҳои даркориро меандозед. об мекунед, вале намеҷӯшонед. аста секин аралаш мекунед ва маҳсулотҳои махсусро илова мекунед. баъд аз илова карда шудан ба қолабҳои махсус мерезед. баъд аз қоқ шудан онҳоро аз қолаб ҷудо мекунед. мебинед ки собунҳои шумо тайёр шудаанд. анакнун дӯстони азиз, ин буд тарзи тайёр кардани дастакӣ. анакнун дӯстони азиз, тарзи тайёр кардан бо станокро ман барои шумо гап мезанам. арзиши станок аз $1000 то $10000 қимат дорад. албатта дӯстони азиз, ба кисаатон нигоҳ кунед, ба кадомеш бардошт кунад, ҳамонро харидорӣ кунед. станок 5.5 киловатта дар як соат, яъне дар як рӯз 27-30 сомон барои свет сарф мекунад. тарзи барориш дар як соат 100 килограмм серё, яъне ашёи хумро барориш мекунад. 250 грамма собун, яъне 400 дона мешавад. албатта дар як рӯз, яъне 10 соати корӣ, 1 тонна ашёи хуми шуморо бароварданаш мумкин аст. анакнун дар як рӯз чӣ қадар барои 4000 дона собунро баровардан пул сарф карданро ҳисоб мекунем. барои свет электрик дар як рӯз тахминан 30 сомон, барои 2 коргар 100 сомон. 1 тонна ашёи хом, яъне серё 5750 сомон мешавад, аммо мо инро 6000 сомон ҳисоб мекунем, барое ки рафта овардан дар кор ису бо хайхутон мефаҳмед. ва барои налог 100 сомон. ҳамагӣ 6230 сомон дар як рӯз сарф мекунед. анакнун мо тарзи фоидаашро ҳисоб мекунем. 4000 дона собунро 2 сомону 40 дирҳамӣ агар фурӯш диҳед 9600 сомон мешавад. дар ин 6230 сомонро агар минузанед, барои шумо фоидаи тоза 3370 сомон дар як рӯз мемонад. дар як моҳ 101100 сомон, дар як сол 1,213,200 сомон барои шумо фоида мемонад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, як собун тахминан барои шумо 1 сомону 45 дирҳамӣ меафтад. албатта ин ҳисоби ман буд, 2 сомону 40 дирҳамӣ дар гирду атрофи ман. албатта бо худ ҳисоб кунед, гирду атрофи худро нигоҳ кунед, чанд пулӣ аст, ба ҳамон боз аз сар ҳисоб кунед. 4000 дона собунро аз сари нав, чанд пуле ки дар гирду атрофи шумо ҳаст, ба ҳамон ҳисоб кунед. фоида ва сарфро минус пилус занед, албатта ин мебарояд. албатта дӯстони азиз, ин аз сабаби ягон хел реклама набуданаш ман ягон намуд барои шумо адреси ин станокро дода наметавонам, аммо барои шумо як маслиҳати хуб дода метавонам ки ҳадди ақл станокро дарёфт кунед ки дар як рӯз дар мобайни 24 соат ақаллан 4000 дона собунро баровардан тавонад. агар ки дар муддати 24 соат ҳам 4000 дона собунро натавонад баровардан, хубаш ин тавр станокро нахаред. ашёи хомро, серёро дар дохили ватан ҳам кофткоф кунед, дарёфт кардани шумо мумкин аст. ва хубаш боз бисёр шахсоне ки дар Тоҷикистон
озбекистон ба ҳамин кор шуғл доранд, онҳо дар ӯзбекистон ашёи хомро ҳам харидорӣ мекунанд. албатта баъд аз сар кардани ин кор аста секин дарёфт мекунед ба худ клиент ҳар намуд чизҳои лозимаро. дӯстони азиз, ҳар як кор агар тарзи плюсӣ дошта бошад, албатта бо тарзи минусӣ ҳам дорад. минусӣ ин кор дар чист? минусӣ ин кор дар ашёи хом аст. ашёи хом се намуд мешавад. намуди пасташ аз 4 сомон 4.5 сомон сар мешавад то 6.5 сомон, шояд арзонтар, шояд бо қиматтар. албатта дӯстони азиз, ранги сиёи ҳамин сарё ин аз ҳама намуди пасти собун мешавад. намуди зарду сафедаш ин намуди нормали хуб аст. албатта дӯстони азиз, шумо бояд дар бозорҳо чарх занед, нарху навои бозорҳоро бинед. албатта пеш аз корро сар кардан бо мутахассисон кор кардани шуморо тавсия медиҳам. ин бизнес хуб аст. ман ҳадди имкон ҳаракат кардам ки як маълумоти хубро дар бораи ҳамин бизнес барои шумо диҳам. албатта агар бовар накунед, шумо ҳозир як кор кунед. як дафтар, як ручкаро гиред, дар дафтар нависед станок дар як рӯз чӣ қадар кор мекунад. дар як соат 5-5.5 киловатт, яъне дар як рӯз 25-30 сомон дар 10 соати кориаш, яъне дар як рӯз 2 коргар 100 сомон. боз дар як рӯз чӣ қадар ашёи хомро ӯ кор карда баровардан метавонад. шумо станоке дарёфт кунед ки дар як рӯз 4000 дона барорад, зиёдтар, на ин ки кам. станокҳо ҳар хеланд, гуфтам ку аз 1000 шояд арзонтар, аз $1000 то $10000. шумо ҳамин тавр станокро дарёфт кунед ки дар як рӯз бояд ӯ 4000 дона барориш кунад дар 10 соати корӣ. албатта дар ҳамин тавр шумо чизе ки мо гуфтем фоидаро ба даст овардан метавонед. албатта бо нарх дар дасти шумо аст, конкурент дар ҳама ҷо аст. минуси асосӣ ин дар сифати собун, дар нархи собун. барои савдоро гарм кардан албатта аввал бозорро чарх занед. зиндагии хубро шумо хоҳед, меҳнат шарт аст. чӣ қадр ки ман барои шумо гуфтам, як дафтарро як ручка гирифта дар тамоми интернетҳо, ютуб, дигар бало бадтар, дар ҳама ҷо пурспос кунед, худ маълумот ёбед, худ барои худ кор кунед. чӣ қадр ки ман барои шумо ёд додам, як ручка дафтарро гиред, дар як соат чӣ қадар свет, чӣ қадар сарф мекунад, налог чӣ қадар аст, чӣ қадар маҳсулотро мебарорад, аллакай ҳама чиз худаш аниқ аст. шумо метавонед ки дар ҳақиқатан ман чӣ гуфта истодам. албатта мақсади асосии ман дар ин ҳамин буд. ин реклама нест, ин як фикри худ, ин як маслиҳати дӯстонаи ман барои шумо. дӯстони азиз, ба хатогиҳои видео аз шумо узр мехоҳам. видео агар барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайкро пахш кунед. дар канали мо меҳмон бошед, албатта обуна шавед. ба ёру дӯстони худ инро равон кунед. дар комментария фикру ақидаи худро гузоред. дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. мо бо шумо ҳастем, шумо бо мо монед.